أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم، الحمدلله که ما و شما از علم گراماتیک زبان عربی، از علم صرف، از کتاب صرفی میر یک درس گرفتیم. چطوری که بنده اینجا نوشته کردم، صرفی میر، درس امروزه ما و شما درس دوم می باشد از این کتابی که حالا شروع کردیم. و آن چیزی که شما نوشتگی میبینید، این وزنهای اسم می باشد. بنده پیش از اونه که ثبت را شروع بکنیم، اولا اینها را نوشته کردم تا اینکه درسمان زمانش طولانی نشود. پیش از اونه که این وزنها را بخوانیم، اولا اینجا ما و شما دو فصل را میخوانیم، میبینیم که صاحب کتاب چی میگوید. کسانی که خودی همین چاپ را دارید، پس از اینجا فصل گفته شروع میشود. خب، صاحب کتاب میگوید که فصل، یعنی که فصل، موضوع جدید، موضوع نو را صاحب کتاب برای ما و شما پیشنهاد میکند. میگوید اسم را سه بناست. اسم را میگوید سه بناست، همون چیزی که در بدان خوانده بودیم. در اونجا فقط گفته بود که اسم بر سه قسم تقسیم می شود. اینجا میگوید که اسم را سه بناست. پس در یادتان بگیرید، بنا و صیغه و وزن و شکل و هیئت، این پنج کلمه را در ذهنتان جا کنید که به یک معنا هست. وقتی ما میگیم صیغه، یعنی که بنا، یعنی وزن، یعنی شکل، یعنی هیئت، همش یک چیز است، فقط نامهاشان فرق میکند و این را در ذهنتون داشته باشید. پس وقتی که ما میگیم اسم را سه بناست، یعنی اسم سه وزن دارد. اسم سه وزن دارد و ثلاثی و رباعی و خماسی. در بدان این مسئله را گرفته بودیم. ثلاثی می شود و رباعی می شود و خماسی می شود و هر یکی از این بناها بر دو وجه هست. بر دو وجه هست، یعنی بر دو قسم است هر یکی از اینها. یعنی ثلاثی دو قسمه، ثلاثی مجرد و ثلاثی مزید، الله خودش میگوید. رباعی دو قسم است، رباعی مجرد، رباعی مزید. خماسی دو قسم است، خماسی مجرد، خماسی مزید. اما درباره وزنهای اسم ما چیزی گرفتگی نبودیم در بدان. فقط ما درباره فعل و در 22 باب صرفی وزنهای فعل را گرفتگی بودیم. اکنون میگه که اسم ثلاثی و رباعی و خماسی هست و هر یکی از این بناها بر دو وجه هست، یعنی بر دو قسم است. چطور گفتیم ثلاثی هستند، رباعی، هر یک کدامش. یکی مجرد از زواید. مجرد از زواید یعنی خالی از حرفای زایده هستند. زواید یعنی حرفای زایده. حرفای زایده را در بدان نوشتگی بودیم، یادتون باشه چی بود؟ سألتمونيها، 10 تا حرف. پس زواید گفتیم فقط از همین 10 حرف میآید. سألتمونيها، از همین 10 حرف زواید میآید. پس میگوید یکی مجرد از زواید، یعنی خالی از حرفای زایده هستند، یعنی حرفاشان حرفای اصلی هستند. چطوری که در 22 باب صرفی ما و شما حرفای زاید را و حرفای اصلی رو بیان کرده بودیم. یعنی اکنون مجرد از زواید بیان میکند. میگوید که یعنی همه حروف وی اصلی باشد، یعنی حرفاش همش اصلی هستند، حرف زایده ندارد. مثلا ضربه حرف زایده دارد؟ ندارد. مثلا دحرجه حرف زایده دارد؟ ندارد. پس انا همین طور میگوید همه حرفاشون زواید است. لیکن مثالی که من آوردم درباره فعل بود، این درباره اسم گفته سعی. باز چی میگوید؟ میگوید که و دیگری مزید فیهی، که در وی حرف زاید باشد. باز میگه مزید فیهی است که در او میگه حرف زایده هست، حرف زایده در اون هست. و اکنون مزید فیهی که در وی حرف زایده باشد گفت و خلاص، یعنی حرف زایده در او هست. مثلا اسم وزن شریف، شریف اسم است. лекин дар ӯ исм чӣ ҳастай? Зоида аст, ҳарфи зоида аст. Ҳарфи чӣ аст он ҳарфи зоида? Ҳарфи ё, шарифун. Ё масалан фоилун зоида аст, ҳарфи зоидааш чӣ ҳастай? Алиф. Ҳоло соҳиби китоб худшам баён мекунад. Хуб, диққат битед. Акнун мегӯяд, ки ва феълро ду биност. Бо гуфта будем, не, дар бидонам, ки исмҳо се қисм мешаванд: сулосӣ, рубоӣ, хумосӣ. Феълҳо бошад, гуфтем, ду қисм мешавад: сулосӣ ву рубоӣ. Акнун ҳамонро баён мекунад. Мегӯяд, ки ва феълро ду биност: сулосӣ ва рубоӣ. Акнун сулосӣ ва рубоӣ бас, хумосӣ надора феъл. Ва ҳар яке аз ин ду бино, яъне ҳар яке аз ин ду вазн ё ду шакл ё ду сиға, муҷаррад бошад ва мазидун фиҳи. Акнун боз феълам сулоси муҷаррад дорем, сулоси мазид дорем, рубои муҷаррад дорем, рубои мазид дорем. Бар он қиёс, ки дониста шуд дар исм. Акнун ин калимаи «бар он қиёс, ки дониста шуд дар исм» маънош чи аст? Маънош, ки дар боло мегӯяд, ман муҷаррадро ва мазидро баён кардум, мега, ранги ҳамун мега. Муҷаррад, ки ҳамаи ҳуруфи вай аслӣ бошад, чӣ тавре соҳиби китоб худаш гуфт. Пас мегӯяд, феълдам ҳамин тавр аст, ҳамаи ҳарфош аслӣ. Ва мазидун фиҳи, ки дар вай ҳарфи зоид бошад. Барои ҳам хотир гуфт, ки бар он қиёс, яъне ба ҳамун маъное, ки бар ҳамун суханҳое, ки дар боло дониста шуд дар исм, дар боло дониста ки шуд, ана ҳамун мегӯяд ва мисли ҳамун, яъне сулоси муҷаррад асту сулоси мазид ва рубои муҷаррад асту рубои мазид. Муҷаррад, яъне ҳамаи ҳарфош аслӣ, ва мазид, дар ӯ ҳарфи чи ҳастай? Зиёдатӣ ҳаст. Акнун дигар инро мо шумо медонем. Сулоси муҷаррад ҳамагиш чанд боб дорем? Хондагӣ будем, шаш боб, шаш боби сулоси муҷаррад. Ва сулоси мазид чандта буд? 12 боб. Шаш қати 12 мешава 18-та. Ва рубоӣ, мегӯяд, рубои муҷаррад чанд боб дорем? Якта. Қати он 18 шид 19-та. Ва рубои мазид се боб дорем. 19 қати се чанд мешавад? 22 боб. Пас 22 боби сарфие, ки мо шумо дарс кардему ба тафсил хондем, ҳамонро дар инҷа тафсилш аст. Ӯра ки хондагӣ, ҳар касе ки хондагӣ бошад, пас ин гапро дигар ба содагӣ фаҳмид, ки яъне чӣ. Акнун фасли аввал буд чӣ? Дар бораи биноҳои исму феъл, ки сулосӣ, рубоӣ, хумосӣ мешавад феъл, исм сулосӣ, рубоӣ мешавад феъл. Акнун мегӯяд, ки фаслун, боз як мавзӯи ҷадиди дигар, фасли нав, мавзӯи нав. Ӯ дар бораи мавзӯи нав дар бораи чӣ гап мезанад? Дар бораи мизон дар шинохтани ҳуруфи аслӣ аз ҳуруфи зоида. Акнун мо гуфтем, мизон, яъне ки бино сулосию рубоию хумосӣ аст, аслӣ асту зоида аст. Акида мо аз куҷо бишносем? Мегӯяд, мизон дар шинохтани ҳуруфи аслӣ аз ҳуруфи зоида фову айну лом аст. Ҳамон чизе, ки дар бидон хонда будем, мизони каломи араб фову айну лом аст, ҳамун гап аст, ягон чизи зиёдатӣ надорад. Мизони каломи араб фову айну лом аст. Инҷадам ҳамун гапа гуфтеса, ки барои ҳарфира аз аслира ҳарфи аз ҳарфҳои зоида мехоҳӣ ҷудо бикунӣ, пас тарозуи ту, мега, фову айну лом ҳаст. Пас ҳар ҳарфе, ки дар муқобила яке аз ҳуруфи салоса бошад, аслӣ бувад. Мо шумо инро борҳо навиштем, дар 22 боби сарфӣ менавистем, мегуфтем мизон ва мавзун, тарозу ва он калимае, ки мекашидем, ана ҳамун гап аст. Мегӯяд, ки пас ҳар ҳарфе, ки дар муқобила яке аз ҳуруфи салоса бошад, аслӣ бувад, чун раҷулун, ки бар вазни фаъулун ҳаст. Инҷо, ки доскаи мо, тахтаи мо пур аст, дар инҷа менависем. Бибинед: раҷулун, раҷулун. Акнун мо чӣ қадр тарозу мекашем? Тарозукашӣ чӣ тавр аст? Дар инҷа дар аввал фе, дуюм калимаш ҳарфаш айн, сеюмаш лом. Пас ҳаракатша ба мисли ҳамин ҳаракат мемонем: фаулун, фаулун. Пас раҷулун бар вазни фаулун будааст. Ҳама ҳарфош ҳарфои чи ҳаста? Аслӣ аст, ҳарфи зиёдатӣ надорад, бар вазни фаулун аст. Ва насара, ки бар вазни фаъл аст. Акнун биёд феъл. Ин исм буд, мисол барои исм. Мисол барои феъл: насара, насара. Насара бар вазни чи ҳастай? Фаъла. Фе, айн, лом. Бибинед, ҳаракатча ба мисли ҳамин ҳаракат мемонем: фаъла, зеро ки насара. Фаъала. Пас фаъала ягон ҳарфи зоидатӣ аст? На, нест. Пас инҳо ҳамаашон чӣ ҳастанд? Ҳарфҳои аслӣ ҳастанд. Пас сулосӣ муҷаррад аст, сулосӣ мазид нестанд инҳо, ки бар вазни ва насара, ки бар вазни фаъала ҳаст, чӣ тавре ки инҷо навистемаш. Акнун дар давомаш мегӯяд, ки ва ҳар ҳарфе ки дар муқобила инҳо набошад, зоида бувад. Акнун ҳар ҳарферо дидем, ки дар рӯпарӯи фе ва айн лом нест. Инҷоро холӣ кунем барои боз навиштан. Бибинед, ҳар калимаеро дидем, ки дар муқобилаи фе ва айн лом неву бо як ҳарфи зиёдатӣ дорад. Ба мисли чӣ? Ба мисли, бибинед, до, до, ри, бун, до, ри, бун, дорибун. Дуюмаш чи аст? Бар вазн дорибун ва носирун. Диққат битиҳед: носирун, носирун. Акнун инҳоро диққат битиҳед. Дорибун аслиш дод, реву б асли боб аст. Пас дар асли боб якум ҳарф ҳарфи фера менависем. Ин ҳарф аз ҳамун ҳарфҳои саалтумуниҳо аст, пас худи ҳамин алифа менависем, баъд айн ва ин дигараш лом. Пас чӣ мешидааст? Фоилун. Дорибун бар вазни фоилун аст. Носирун ҳамчунин бар вазни чи аст? Фоилун, фоилун. Пас дорибун ва носирун ҳар душ мешидад бар вазни фоилун. Пас дар инҷа ҳарфи зоидатӣ кадом аст? Ҳарфи алиф аст. Бибинед, алиф дар иншам алиф аст. Пас ҳар душ алиф зиёдатӣ аст. Дорибун асли дод, реву бе, дараба асли боб аст. Фоилун, фе ва айн лом асли боб аст, алифо зиёдатӣ аст. Дар инҷа ҳамчунин носирун аслаш насара ҳасту алифаш зоида мебошад. Ин буд ҳарфҳои зоида, ки бар вазни фоилун аст, мегӯяд: дорибун ва носирун, ки бар вазни фоилун ҳаст. Ва янсуру ва ятлубу бар вазни яфъулу ҳаст. Акнун ҳарфҳои зоида менависад. Инҷа аслан мегӯяд ҳарфҳои зоида, лекин ин мисолҳои меовардагиш аслан барои ҳарфҳои зоида нест, зеро ки янсуру аз насара гирифтагӣ, ҳамаи ҳарфҳош аслӣ аст. Аммо барои таълим мегӯяд, ки янсуру, диққат битиҳед, янсуру якум ва дуюм ятлубу, ятлубу. Акнун янсуру, ятлубу бар вазни чи аста? Мега яфъулу. Ҳамин ҳарфҳое ки мебинед, ҳарф аввал дар ҳарфи ё, ҳарфи зиёдатӣ ки аст, ёра менависем, ёра менависем, мешавад чи? Яф. Ира ҳаракатша нигоҳ мекунем, ба ин ҳаракати тарозура мондан мегирем: яфъулу. Ин дам ҳамчунин ятлубу бар вазни яфъулу, яфъулу, яфъулу. Акнун диққат битиҳед: янсуру бар вазни яфъулу, ҳарфи зоида ки ҷода аст? Ин ҳарфи ё аст, зеро ки тарозу гуфтем дар забони араб фе ва айн лом аст. Пас насара асли калима будааст. Ятлубу, ки бар вазни яфъулу ҳаст, ё равати зиёдатӣ бибурорем, дар инҷа боқӣ чӣ мемонад? Талаба. Талаба ятлубу, яъне талаб кард, дархост кард. Насара янсуру, яъне ёрдам кард. Пас дидед, ҳарфҳои зоида инҳоро мегӯяд. Аслан ин янсуру, ятлубу зоида нест, аслӣ аст, зеро ки феъли мозишон насара аст, ҳарфи зиёдатӣ надорад ва талаба аст, феъли мозиш талаба аст, ҳарфи моди, ҳарфи зиёдатӣ надорад. Аммо барои чӣ овард? Барои таълим, барои ёдгирӣ, ки ғайри фе ва айн лома диди, будон ҳарфи зоида ҳаст. Хуб, ин буд дар мавзӯи зоида ва инҷоро пок мекунем. Хуб, мебинем, соҳиби китоб боз чӣ мегӯяд. Мегӯяд, ки ва янсуру ва ятлубу бар вазни яфъулу ҳаст, чӣ тавре ки навистем. Дар бинои рубоии исм ва феъл лом як бор мукаррар шавад. Ира диққат додед? Яъне мегӯяд, ки фе, айн, лом ин дар феъли чӣ ҳаста? Мега, дар феъли сулосӣ ё дар бинои сулосӣ, дар рубоӣ исм ва феъл лом як бор мукаррар шавад. Ана ака мо рубоӣ кардане ки бошем, фе ва айну чӣ кораш мекунем? Ду лом, ду та лом. Агар хумосӣ бошад чӣ? Мегӯяд, ки ва дар хумосӣ исм ду бор, чунончи маълум гардад. Дар хумосӣ мега, бо як ломи дига зиёдтӣ, ки чанд та лом шуд? Се та. Гапи бидон осонтар аст. Дар бидон хонда будем, мизон каломи араб фо ва айн лом аст. Мо гуфта будем дар бидон, ки ф ва айн лом дар сулосӣ ф ва айн як лом аст, дар рубоӣ ф ва айн ду лом аст, дар хумосӣ ф ва айн се лом аст. Ҳамон гапи бидон осонтар аст аз ин гап. Да маънои ҳардуш як чиз аст, фақат дар фаҳмидан он осонтар аст. Чӣ мегӯяд? Мегӯяд, ки дар бинои рубоӣ исм ва феъл лом як бор мукаррар шавад. Дидем, ин рубоӣ аст, як буд, як дига такрорш кардем. Ва дар хумосӣ исм ду бор, чунончи маълум гардад. Дар хумосӣ мегӯяд, лома ду бор такрор. Бибинед, ин якта аслӣ аст, ин якта такрор, ин якта такрор, дута такрор шуд. Ин чӣ тавре гуфтем, дар бидон осонтару беҳтар гуфтагӣ аст. Хуб, ба ҳамин ин фаслам ба охир расид. Чунончи маълум гардад мега, яъне дар оянда боз ин мавзӯъро ба тафсил соҳиби китоби Сарфи Мир суҳбат мекунад. Дар охир соҳиби китоби Сарфи Мир инро чӣ кор мекунад? Ба тафсил суҳбат мекунад. Ана акнун мегзарем дар ин чизҳое, ки мо навиштем. Мо шумо вазнҳо, бобҳои феълро хондем, не? 22 боб мешид: сулоси муҷарраду сулоси мазиду рубои муҷарраду рубои мазид, ҳамагӣ 22 боб мешуд. Акнун дар исм чӣ тавр аст? Бобҳои исм: сулоси муҷаррад ҳамагӣ 10 вазн дорад, 10 боб дорад, инҷа ҳамаш ҳаст. Рубои муҷаррад ҳамагӣ панҷта вазн дорад, инҷо ҳамаш ҳаст, вазнҳо бо мисолҳош. Хумоси муҷаррад ҳамагӣ чор вазн дорад, хумоси мазид ҳамагӣ панҷ вазн дорад. Акнун ҳисоб кунед: сулоси муҷаррад ҳамагӣ 10-та вазн, рубои муҷаррад панҷта, 10-та қати панҷта чанд мешавад? 15-та. Хумоси муҷаррад чорта, 15 қати чор 19-та. Хумоси мазид панҷта дорад, 19 қати панҷ чанд мешавад? 24-та. Акнун ин 24-та вазнҳои исм ҳастанд, тарозуе барои баркашидани исмҳо ҳастанд. Мо шумо 22 боб сарфи бобҳои феълиро хонда будем, акнун инҷада мо бобҳои исмиро мехонем, вазнҳои исмро. Хуб, соҳиби китоб акнун мегӯяд, ки فصل. Акнун дар бораи чӣ суҳбат мекунад? Мавзӯи нав, فصل. Фасл яъне чӣ тавр гуфтем, дар бораи тарозуҳои сулосӣ муҷарраду рубои муҷарраду рубои хумоси муҷарраду хумоси мазид. Мегӯяд, ки исми сулоси муҷаррадро 10 сиға аст. Чӣ тавр гуфтем, сиға, бино, вазн, ҳайат, шакл, панҷ чиз ба як маъно ҳаст. Панҷ мега, ки исми сулоси муҷаррадро 10 сиға аст. 10 сиға гуфтем, 10 вазн аст. Ин ҳамун исми сулоси муҷаррад аст, ин ҳамун 10-та вазн аст. Биёед, акнун якта якта диққат метиҳем, ки онҳо чӣ аст. Якум вазн мегӯяд فلسٌ. Бибинед, فلسٌ. Пас فلسٌ бар вазни чӣ мешавад? فعلٌ. Якум тарозуи мо فلسٌ бар вазни فعلٌ. Диққат додед? Бибинед, фе дар рӯпарӯи фе аст, айн сокин аст, ки дар рӯпарӯи лом аст, лом дар муқобили син аст. فلسٌ бар вазни чӣ шуд? فعلٌ. فلسٌ маъниш пул, ҷамъш فلوس, яъне пул, пулҳо. فلسٌ бар вазни فعلٌ. Ин якум тароз, якум вазни сулосӣ муҷаррад аст. Дуюмаш чӣ? Дуюмаш فرسٌ. فرسٌ, ин дуюмаш аст. Дуюмаш فرسٌ. فرسٌ бар вазни чӣ аст? Мо сетага ки аст, фо ва айн лом қатӣ мекашем. فرسٌ мегӯем бар вазни فعلٌ. Як чизи дига ногуфта намонад: охири калимота ки ҳаракатеро мебинед, ки масалан فلسٌ мегем, ҳарфи сина ҳаракаташ ё ин ҳарфи сини فرسٌ ҳаракаташ, ин ҳаракати охири калима, ин вобаста ба илми наҳв аст. Илми сарф ба охири калима кор надорад, то пеш аз охири калима да кор дорад. Илми сарф вазифааш то пеш аз охир аст, аммо охирша فلسٌ мегӯй, فلسٍ мегӯй, فلساً мегӯй, мега ман кор надорам. Илми сарф мегӯяд, ки ман кор надорам, зеро ин ки вазифаи илми наҳв аст. Ҳар кас вазифаи худша кор мекунад. Илми наҳв ба якуму дуюм ҳаракати калима кор надорад, фақат ба охири калима кор дорад. Аммо илми сарф то пеш аз охири калимада кор дорад, охири калимада илми сарф кор надорад. Аз ин ҳисоб диққат бидиҳед, ки фе ҳаракат дорад, лом ҳаракат дорад. Халос, фе айн ҳаракат метиҳем. Ломи охирша чи? فعل. Лома чи? На, мо лом қати кор надорем. Хоб, فرسٌ. فرسٌ бар вазни чи ҳаста? فعلٌ. Бибинед, Якум ҳарфаш ф ҳаракат дора, ин ф ҳам ҳаракат дора. Дуюм ҳарфи р аст, дар муқобили лом аст, ҳаракат дора. Халос. Акнун охирша гуфтем, мо кор надорем. Ин вазифаи илми наҳв аст. Фарасун маънош чи аст? Асп. Фарас гуфта чиро мегӯянд? Аспро мегӯянд. Ин дуюм вазн. Сеюм вазн чи астай? Сеюм вазн катифун. Катифун. Диққат кунед. Ко фатҳа дорад, т дуюм ҳарф касра дорад. Акнун дар тарозу ҳамин корро мекунем. Якума нигоҳ мекунем, фатҳа дорад, мо ҳам фатҳа метем, мегӯем ки фа. Дуюмаш ти касра дорад, айнам касра метем, мешавад чи? Кати фаилун. Катифун фаилун. Акнун катифун маънош чи? Яъне шона, китиф. Мо шумо китиф мегӯем, шона тарҷумааш. Ва чаҳорум, ин вазни чаҳоруми сулоси муҷаррад ин адудун ҳаст. Адудун. Якум ҳарфа нигоҳ мекунем, дар муқобили фе фатҳа дорад, фера фатҳа додем, фа. Дуюм ҳарф айни калима дамма ки ҳаст, айни калимаро мо ҳам дамма метем, мешавад чи? Фау, фау, зеро ки аду фаулун, адудун. Дидед, адудун яъне ки бозу инҷоро мегӯянд. Адуд бозу ба форсӣ, ба тоҷикӣ адудун яъне фаулун. Ин чаҳорум буд. Панҷум вазни сулоси муҷаррад ин чи аст? Ҳибрун. Ҳибрун. Бибинед, ҳибрун. Ҳибрун бар вазни чи ҳастай? Тарозура нигоҳ кунед. Якум калима нигоҳ мекунем ки касра аст, дуюм ҳарфи б дар муқобили ломи калима сокин аст. Пас фиълун бар вазни ҳибрун, бар вазни фиълун. Ҳибрун маънош ранг. Маънои ҳибр чӣ будааст? Ранг. Ва шашум вазни сулоси муҷаррад ин чи аст? Инабун. Инабун. Инабун бар вазни чӣ мешавад акнун? Фиалун. Фиалун. Инабун бар вазни фиалун, яъне инаб маъниш, тарҷумаш чи аст? Ангур. Инабун ангур. Ва ҳафтум тарозуи мо, ҳафтум вазни мо ибилун. Мавзун ибилун. Вазн чӣ мешавад? Фиилун. Ҳар дуи аввали калима чи аст? Касра ки дорад, дар тарозу ҳам мо касра метиҳем. Фиилун. Ибилун, фиилун. Ибилун яъне ки шутур. Ибил гуфта чиро мегӯянд? Шутурро мегӯянд. Ҳаштум боб аз бобҳои сулоси муҷаррад ин бар вазни қуфлун. Қуфлун бар вазни чӣ мешавад? Фуълун. Диққат битиҳед ҳаракатҳоро. Фуълун бар вазни қуфлун. Қуфл мо шумо тоги қулф мегем, фақат лом аввал меорем, фера дар ахир мемонем. Қулф, қуфл яъне ҳамун қулф. Бар вазни чи аст? Фуълун. Ва нуҳум вазни сулоси муҷаррад сурадун. Сурадун. Сурадун бар вазни чӣ мешавад аку? Якумаш дамма, дуюмаш фатҳа, мешавад фуалун. Сурадун, фуалун. Сурадун яъне шоҳин, паранда. Хоб, сурадун бар вазни фуалун. Ва охирин вазни сулоси муҷаррад ин чи аст? Ин унуқун. Унуқун. Бибинед, якумаш дамма, дуюмшам дамма. Пас чӣ шуд? Унуқун, фуулун. Унуқун, фуулун. Диққат додед? Пас унуқун чи? Гардан. Унуқ гуфта чиро мегӯянд? Гардана мегӯянд. Пас ин 10 боби сулоси муҷаррад аст. Ҳамин 10 калимаро шумо агар аз ёд кардеду ҳифз кардед, пас шумо бидонед, ки исмҳои сулоси муҷаррада вазнҳоша аз ёд кардед. Аз ин да беҳтару хубтар, осонтар як мисоли дигар баротон метиҳам, агар ки инҳо дар назартон ҳифз кардан қин бошад. Диққат битиҳед. Тарозуи мо чи аст? Ф, айн, лом. Ҳамин тавр нест? Ф ва айну лом. Акнун диққат битиҳед. Якум ҳарфи мо дар инҷа чи аст? Тарозуи мо фатҳа дорад. Пас мо инҷа ин тарозумона фатҳа метиҳем. Диққат додед? Фатҳа. Вақте фатҳа ки додем, айни боб чор ҳараката қабул мекунад. Онҳо чи аст? Диққат диҳед. Якум сокин, фаълун, ба мисли фалсун. Дуюм касра ёки фатҳа. Дуюм фатҳа, фаалун, ба мисли чӣ? Фарасун. Ду вазн шид. Сеюм вазн فاعلٌ کسره، فاعلٌ به مثل کتف. چهارم حرکت ضمه هست. پس چند تا شد؟ 4 تا شد. ببینید عضد، فعل، فعل، 4 بابا ما گرفتیم. این طور از یاد کردن آسان تره. فتحه میتیم، این را 4 حرکتش میتیم: ساکین، فتحه، کسره، ضمه. دیدید؟ اکنون بیایید ف کلمه را باز نگاه میکنیم که کسره دارد. دقت بتید، ف کسره دارد. پس این حرکت ما میگیریم، در جای این چی میمونیم؟ در جای این ما کسره میمونیم. وقتی کسره که موندیم با این 4 حرکت دیگر را قبول میکند. چند تا میشه؟ 4 و 4 8 تا. ببینید فی فعل و مثل حبر، فعل و مثل چی؟ و مثل عنب، فعل و مثل عنب. اکنون فعل، فعل نمیشود. در اینجا ضمه را قبول نمیکند. یکمین حرکت را که ما بیان بردیم چی بود؟ ضمه بود. ضمه را قبول نمیکند. وقتی که عین بابا کسره دادیم، ضمه را پیش قبول نمیکند. دقت بتید این را. پس فعل، ایبیلون، دیدید 3 تا شد. این 3 تا قطعی 4 تا اول چند تا شد؟ 3 و 4 7 تا. 7 تا بابا ما گرفتیم. اکنون ما ف کلمه را نگاه میکنیم چی است؟ ضمه است. در اینجا ببینید قفلون، فعلون. پس این حرکت کسره را میگیریم، در اینجا ضمه میمونیم. وقتی ضمه که موندیم، این با 3 حرکت دیگر را قبول میکند. 3 حرکت. یکم حرکتش فعلون ساکن قطعی و مثل قفلون. دویمش فعلون فتحه را قبول میکند و مثل سورادون. و سیمش اکنون این ضمه را قبول میکند، کسره را قبول نمیکند. وقتی که ما ف کلمه را ضمه که دادیم، عین باب ضمه را قبول میکند که کسره را قبول نمیکند. پس میشود چی؟ فعولون به مثل عنق. چند تا شد؟ این 3 تا قطعی، اون 7 تا، 10 تا. پس انا همین 10 تا باب. پس شما میتونید این طور از یادش کنید، این طور آسان تر است. اما اکنون دو بابی که در زبان عربی نیست، اون کدام باب ها بوده است؟ دقت بتید کدام باب ها است. یکم فعلون، دقت بتید فعلون. این طور کلمه در زبان به همین وزن کلام در زبان عربی کلمه نیست. دومش فعلون، فعل کسره بتیم عین ضمه. فعلون، فعلون گفتنی کلمه در زبان عربی نیست. اگر رفتو که ما دیدیم، پس اون اصلش دیگر چیز است، یا ایرا شاذ میگویند. و مثل فعلون و مثل دو ایلون، یک کلمه داریم ما دو ایلون. ببینید دو ایلون، این طور کلمه اصلا در زبان عربی نیست، مگر نمی یک تا برای مثال است و بس، دیگر نیست. دوم فعلون نیست، به مثل حبکن. حبکن، حبکن گفتن کلمه در زبان عربی همچنین به همین وزن، فقط حبوک نه، همین وزن قطعی کلمه نیست، فقط حبوک برای مثال آوردند و استفاده میبرند. دیدید؟ پس انا همین دو وزن از این گفتگی ما چطور گفتیم که اگر ضمه باشد کسره نیست، اگر کسره باشد ضمه نیست. انا همین دو تا است. همین دو وزن قطعی ما اسم وزن اسم ما نداریم. پس این بود بابهای ثلاثی مجرد. ثلاثی مجرد به همین به پایان رسید. اکنون میگذریم به بعدش که صاحب کتاب چی میگوید؟ یا یک بار از بالا کتاب میخونه، میگه فصلون. اسم ثلاثی مجرد را 10 صیغه است: فلسون، فرسون، کتفون، عضدون، حبرون. در تحت حبرون ترجمه کرده است که دانشمند، اما این غلط و خطا است. حبرون رنگ می شود، حبرون باشد اگر بعد در این صورت می شود دانشمند، عالم. حبرون چطوره که عبدالله ابن عباس رو میگه حبر الامتی، یعنی عالم امت. عبدالله ابن عباس حبر الامه هست، یعنی که عالم امت است. حبر نه، حبر رنگ میگن، حبر عالم. پس این بود 10 بابی ثلاثی مجرد. میگذاریم به بابهای بعدیش که صاحب کتاب چی میگوید؟ میگوید که و مزیدون فیه، وی بسیار است. Соҳиби китоб мегӯяд: ва мазидун фиҳи вай бисёр аст. Яъне ки сулоси муҷаррад 10 та боб дошта, лекин мазидун фиҳиш чӣ? Сулоси мазидун фиҳ, мазидун фиҳш хеле зиёд аст. Ҳарфи зиёдатӣ дошта бошад, хеле зиёд аст, ки ҳеҷ кас ҳисобаш кардагӣ нест. Ё баъзе ҷода мегӯянд, тақрибан 380 ё 400 вазн аст мегӯянд, аммо онҳоро ягон китобда хонда нахондаем ё ки ҳаминтавр гапҳо ҳаст. Аммо вазнҳо чӣ тавре ки инҳоро аз ёд мекунем, ин тавр гап барои аз ёд кардан нест. Ҳаминтавр гапҳо ҳаст, ки сесаду чанду, 400-у намедонам, ҳамин хел гапҳо. Аммо аз бисёриша дар китобҳо чӣ кораш накардаянд барои ҳифз кардан. Чӣ тавре ки дар сулоси муҷаррад ин кора кардан, сулоси мазида ин кора накардаянд. Акнун мегӯяд, ки ва исми рубои муҷаррадро панҷ сиға аст. Акнун инро мо халос кардем, сулоси муҷаррадро. Сулоси мазидро гуфтем, хеле адади зиёд дорад. Мегзарем дар рубои муҷаррад, қисми дуюмда. Рубои муҷаррад ҳамагӣ панҷта боб дорад, бисёр нест. Ин 10 та буд, ин чандта аст? Панҷта аст, бас. Акнун панҷта чи аст? Соҳиби китоб мегӯяд, ки панҷ сиға аст. Якумаш ҷаъфарун. Диққат, диққат битед. Якум вазн ҷаъфарун. Акнун мо дар рубои муҷаррад бояд як лома зиёдатӣ кунем, не? Гуфт, як бор лом такрор мешавад, як лом асли фе ва айну лом, як ломи дигар зиёдатӣ мекунем, ду та лом мешавад дар охир. Бибинед, ҳамаш ду ломӣ дорад. Чаро? Зеро ки рубоӣ аст, чорҳарфа аст, чорҳарфи аслӣ. Акнун диққат битиҳед: якумаш ҳаракати фатҳа дорад, мо ҳаракатш метиҳем. Ҳаракатҳои тарозуро қати мавзун як хел мекунем: фа, фа, ҷа, фа, ҷафа. Бибинед, охирон ҳарфаш акнун ин вобаста ба илми наҳв аст, лекин ин сета вобаста ба илми сарф аст. Ҷафарун, фаълалун. Дидед, ҷафарун бар вазни чӣ мешидааст? Фаълалун. Ин исм аст, фаълалун исм аст. Якум вазни рубоӣ муҷаррад. Дуюм вазни рубои муҷаррад дирҳамун. Бар вазни чи ҳастай? Фиълалун. Диққат битиҳед: фи, дир, ҳа, ла, мун, лун. Дирҳамун фиълалун. Ин дуюм вазн аст. Дирҳам, яъне дирҳам. Ҷаъфар ин номи одам. Акнун сеюмаш зибриҷун. Бар вазни чи ҳастай? Фиълилун. Ду талом. Зиб, бесокин, айна сокин кардем. Фи, зиб, ри, ҷун, лилун. Зибриҷун фиълилун. Ин дуюм вазни рубои муҷаррад. Сеюм вазнаш ин зибриҷун, яъне зиннат, масалан, дастмонаву гарданбанду гӯшвору зиннате, ки зан худашро зиннат метиҳад, ҳамонро мегӯянд чи? Зибриҷун. Чизҳои зиннат додани занҳо. Ва чаҳорум вазн, вазни чи ҳастай? Бурthунун. Бурthунун бар вазни чи ҳастай? Фулулун. Бурthунун бар вазни фулулун. Бурthунун бар вазни чи аст? Фулулун. Акнун бурthунун яъне панҷаи шер. Бурthун чира мегӯянд? Панҷаи шер. Аслан ин мода вазнҳо дар кор аст, аммо маъноҳошон қадар муҳимам нест. Агар донистем, хуб. Бурthунун бар вазни чӣ будааст? Фулулун. Тарҷумааш панҷаи шер. Охирин вазни рубои муҷаррад, охирин вазнаш ин чи ҳастай? Қиматрун. Қиматрун бар вазни чи ҳастай? Фиаллун. Қиматрун, фиаллун. Диққат битиҳед: фиаллун, фиаллун. Акнун қиматрун маъно тарҷумааш сандуқча. Қиматрун маънош, тарҷумааш сандуқча. Пас охирин вазнаш фиаллун будааст, қиматрун. Бо ҳамин рубои муҷаррад ба охир расид. Акнун соҳиби китоб мебинем, чӣ мегӯяд. Мегӯяд, ки исми рубои муҷаррадро панҷ сиға аст. Исми рубои муҷаррад ҳамагӣ панҷ вазн дорад. Якумаш ҷаъфарун, чӣ тавре ки дидем. Дуюмаш дирҳамун, дирҳам. Сеюмаш зибриҷун ва чаҳорумаш бурthунун ва панҷумаш қиматрун, қиматрун. Ин панҷта вазни рубои муҷаррадам ба охир расид. Акнун мегӯяд, ки ва мазидун фиҳи, ва мазидун фиҳи вай камтар аст. Акнун рубои муҷаррада мазидун фиш хеле кам аст, ба мисли ин нест. Яъне ки гуфтем, рубои тақрибан 400 та, 400 чанд та аст, аммо ин чи на, хеле кам аст. Дар китобҳо зикр нашудааст, аммо ададшон хеле кам мебошад. Рубои муҷаррад, рубои мазид, рубои муҷаррад 5 та боб дорад, чӣ тавре ки гирифтемаш. Акнун дар давоми китоб соҳиби китоб мегӯяд, ки ва исми хумоси муҷаррадро, ва исми хумоси муҷаррадро 4 сиға аст. Акнун мегузарем дар хумоси муҷаррад. Хумоси муҷаррад ҳамаги мегӯяд 4 вазн дорад, бас. 4 сиға, 4 шакл дорад, 4 вазн дораду бас, бисёр нест. Акнун 4 вазн чи аст? Якумаш сафарҷалун. Бибинед, сафарҷалун. Акнун мо дар рубои муҷаррад як лом зиёд кардем, як ломи аслӣ буд, якта зиёд кардем. Дар хумоси муҷаррад чӣ кор мекунем? Ду лома зиёдӣ мекунем. Дидед, мешавад фаал лалун, ду та лом зиёдӣ, ҳамагӣ мешавад се лом. Дар бидон гуфта будем, ки исми хумосиро фе ва айну се лом аст. Бибинед, исми хумосӣ фе ва айну се та лом аст. Акнун ҳаракатгузориш: якумаш сафарҷалун бар вазни фаал. Дидед, фаал лалун, охираш гуфтем аз илми наҳв аст. Сафарҷалун бар вазни чӣ будааст? Фаал лалун, сафарҷалун. Ин якум вазни хумоси муҷаррад. Дуюм вазни хумоси муҷаррад, вазни дуюмаш қудамилун. Ҳаракатҳоро диққат бутиед. Ҳамун дар боло гуфтаги мо фе ва айну се та лом аст, лекин ҳаракатҳош фарқ мекунад. Қуда фу ал, бибинед, қуда фуал милуна мешавад лилун. Дидед, пас чӣ шид? Қудамилун бар вазни чи ҳастай? Фуал лилун. Қудамилун бар вазни фуал лилун. Акнун баъд аз ин сеюм вазни хумоси муҷаррад ин чи аст? Ҷаҳмаришун. Чи аст? Ҷаҳмаришун бар вазни фаал фаълалилун. Ҷаҳмаришун бар вазни фа ҷаҳ фа маришун лалилун, се та лом, лалилун. Дидед, ҷаҳмаришун бар вазни фаълалилун. Ва охирин боби рубои хумоси муҷаррад ин қиртаъбун аст. Бар вазни чи аст? Фиълаллун. Қир таъбун, фиълаллун, фиълаллун. Пас ин охирин вазни чи аст? Рубо хумоси муҷаррад. Акнун соҳиби китобро мебинем, чӣ мегӯяд. Мегӯяд, ки ва исми хумоси муҷаррадро 4 сиға аст. Ҳамаги вазни хумоси муҷаррад чорта ҳасту бас. Якумаш сафарҷалун. Бибинед, сафарҷалун. Сафарҷал яъне чӣ? Яъне себи биҳӣ, дар бидон хондагӣ будем. Қудамилун, дуюм вазн қудамил аст, бар вазни фуал лилун. Қудамилун яъне шутури қавию шутури бо қувватро мегӯянд. Ва сеюм вазнаш ҷаҳмаришун, бар вазни ҷаҳмаришун, бар вазни фаал лилун, фаълалилун. Ҷаҳмаришун бар вазни фаълалилун. Тарҷумааш чи аст? Яъне пиразан, зани калонсол. Ҷаҳмариш гуфта зани калонсолро мегӯянд. Охирин вазн қиртаъбун бар вазни фиълалун, яъне чизи қиртаъбун тарҷумааш чи аст? Я чизи ноарзиш, беарзиш, я чизи ҳақир. Чизи ҳақирро қиртаъб мегӯянд. Фиълаллун бар вазни фиълаллун, қиртаъбун. Хуб, ин буд хумоси муҷаррад. Бо ҳамин хумоси муҷаррад ҳам ба охир расид. Акнун соҳиби китоб чӣ мегӯяд? Мегӯяд, ки ва мазидун фиҳи бағоят андак аст. Ва мазидун фиҳи вай бағоят андак аст. Бағоят андак аст, яъне ки бисёр ками бад аст. Бағоят андак аст, яъне ки хеле зиёд кам аст. Акнун чӣ мегӯяд? Ва авзони ӯ 5 аст. Акнун мегӯяд, хумоси мазид, хумоси мазид ҳамагӣ панҷта вазн дораду бас. Ҳамагӣ чандта вазн доштааст? Панҷта. Хуб, панҷта чи аст? Якумаш ғадрафутун. Бибинед, ғадрафутун ин хумоси мазид аст. Фе ва айну се та лом ҳарфи зиёдтӣ бояд дошта боша ҳар як кадомаш. Пас шумо дар дафтаротон ҳар яктаира шурӯъ карда, хуб карда навишта, диққат те, чӣ зиёд шуд, чӣ кор кардӣ, киҷода ҳаракати чӣ додӣ. Пас дар ин ҷа аку омадӣ, ҳарфҳои зиёдтиро ҳама бите, чӣ аст дар ин ҷа. Ғадрафутун бар вазни фаълалулун. Диққат диҳед, ғад фа لالول. در اینجا حرف زیادتی چی است؟ حرف واو است. حرف واو حرف زیادتی است. اما این ف و عین و سه تا لام اصلی است. غین و ضاد و ر و ف و ت حرفای اصلی کلمه است. پس غضرفوتون بر وزن فعللول. این را دقت بدید. یکم وزن. دوم وزن قبعثرا بر وزن چی است؟ قبعثرا بر وزن چی است؟ فعللا. پس معلوم شد در آخرش یک یا حرف زیادتی است. اما قاف و ب و عین و ث و را حرفای اصلی است. ف و عین و سه تا لام حرفای چی هستند؟ اصلی هستند. و سوم وزن خماسی مزید قرطبوسون. قرطبوسون بر وزن فعللول. در اینجا هم واو زیادی است، چطوری که در اینجا بود. فقط وزن ها فرق داره. این فعللول بود، این فعللول است. وزن ها را دقت بدهید. فعللول وزن یکم است، فعللول وزن دوم است. هر دو اینها در واو حرفای زیادتی است. و چهارم وزن، وزن خماسی مزید خزعبیلون بر وزن چی است؟ فعللیلون. در اینجا حرف زیادتی چی است؟ حرف یا است. حرف یا. ف و عین سه تا لام اصلی است، حرف یا زیادتی است. پس خ و ز و عین و ب و لام حرفای اصلی خماسی مزید است. و آخرین وزن و ترازوی خماسی مزید این خندریسون است. خندریسون. خندریسون بر وزن چی است؟ فعللیلون. در اینجا هم حرف زیادتی چی است؟ حرف یا. حرف یا زیادتی است. فقط در باب چهارم فعللیلون است. فعللیلون. در باب پنجم، در باب چهارم فعللیلون است، خزعبیلون. در باب پنجم چی است؟ فعللیلون. دقت بدید. فعللیلون، فعللیلون، فعللیلون باب چهارم، فعللیلون باب پنجم است. این ترازوش است. اکنون صاحب کتاب چی میگوید؟ میگوید که و مزیدون فیهی وی بغایت اندک است. و مزیدون فی خماسی، خماسی خیلی کم است و اوزان او 5 است. وزنهاش همگی میگه چند تا است؟ 5 تا است. چطور گرفتیم؟ یکمش غضرفوتون. غضرفوتون بر وزن فعللولون ترجمهش یعنی تمساح، تمساح را میگویند. و قبعثرا بر وزن فعللا ترجمهش قبعثرا یعنی شتری قوی را میگویند. قرطبوسون فعللولون. قرطبوسون فعللولون ترجمه قرطبوسون یعنی شتری کلانسال، شتری پیر را میگویند قرطبوس فعللول. و چهارم وزن خزعبیلون. خزعبیلون. و پنجمش خندریسون. خزعبیلون بر وزن فعللیلون. پنجمش خندریسون بر وزن فعللیلون. پس این بود بابهای ثلاثی مزید. بابهای ثلاثی مزید، معذرت میخوام، بابهای خماسی مزید. با این 24 تا وزن اسمها را ما همچنین گرفتیم: ثلاثی مجرد، رباعی مجرد، خماسی مجرد، خماسی مزید. این همه وزنهای اسمها هست. با همین وزن اسمم اکنون به آخر رسید. و در دوامش صاحب کتاب میگوید فعل ثلاثی مجرد را 3 صیغه است. این ما شما میدونیم فعل های ثلاثی مجرد 3 صیغه دارد، یعنی فقط فعل های ماضی را در نظر دارد، مضارعش نه. ما گفتیم که باب یکم و دوم و سوم ف عین هر دوش فتحه میگیرند، فعل فعل. و باب چهارم و ششم فاعله بود، فاعل عین کسره میگیرد. و باب پنجم فعوله بود، عین ضمه بود. این همون را در نظر دارد. باب پنجم، باب یکم و دوم و سوم رو میگوید چی است؟ نصره. باب چندم است نصره؟ باب یکم، نصره ینصرو باب 1. و علیمه، علیمه باب چند است؟ باب چهارم، علیمه یعلمو. و شروفه، شرفه باب چند است؟ باب 5. پس در اینجا برای ما فقط فعل ماضی را گفت، اما فعل مضارعش نگفت. علیمه نصره فعل مضارعش چی می شود؟ علیمه فعل مضارعش چی می شود؟ و شرفه فعل مضارع چی میشود نگفت، فقط فعل ماضیش گفت که سه بنا دارد. ما شما این را در بدان خواندیم، اما ما فعل ماضی و مضارع همگی خواندیم، گفتیم شش بنا دارد ثلاثی مجرد. و مزید فیه وی بسیار است. اکنون میگه که ثلاثی مزید خیلی زیاد است. ما شما خواندیم 12 باب است دیگه، را ما شما میدونیم، چون که بیاید در آینده باز این صاحب کتاب میورد ثلاثی مجرد و ثلاثی مزید را میورد. و فعل رباعی مجرد را یک بناست. فعل رباعی مجرد یک وزن دارد. ما شما را همچنین خوانده بودیم باب 19، باب دحرجه. این باب چی است؟ رباعی مجرد یک باب دارد و خلاص. و بر وزن فعلله، دحرجه بر وزن چی است؟ میگه فعلله. و مزید فیه و اندک است. و مزید فیه یعنی رباعی مزید کم است. گفتیم چند تا است؟ همگی سه باب است، همگی سه باب دارد. باب تدحرجه، باب احرنجمه، باب اقشعر، همین سه باب دارد و خلاص. برای خاطر گفت که مزید فیه وی اندک است، خیلی کم است، چنان که مذکور شود. اکنون میگه ما آینده ده باز ذکرش میکنیم. بابای ثلاثی مجرد کدام است، ثلاثی مزید کدام است، رباعی مجرد کدام است، رباعی مزید کدام است، اون را میگه همه شما در آینده ان شاء الله بیان خواهیم کرد. پس این بود درس امروزه ما و شما از صرف میر، درس دوم. و در اینجا درس امروزه را به پایان میرسانم. باز هم برای طولانی شدن درس از یکایک شما معذرت میخواهم. نخواستم که اینها را کوتاه کوتاه یا درس های زیاد بکنم، از این حساب همه‌شان را یک درس کردیم. اگر هرچند وقتی درسم طولانی شدگی باشد لیک از فایده خالی نیست. پس در اینجا درس امروزه را به پایان میرسانم. تا درس آینده یکایک شما را به الله تبارک و تعالی میسپارم. هر کجایی که باشید سلامت و موفق و سربلند باشید. تا درس آینده الله حافظ و مددگارتون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.